Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Авто ТВ, мардуми YouTube, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 17 марти соли 2025 наворча кардем баҳри шумо. Навори имрӯзаон хуб мегзара. Представед кунед, то 140,000 сомона бардоро хона ҳастай. Мақсади гапм чия? Баҳзур бошен, наворда ҳатман лайка бизанен, меҳмоно подписатсия кунен. Барои рекламаи хонаи худ ёки мошин ёки замин ҳатман метавонед дар рақамаи муроҷиат кунед. Насиб боша мисли ҳамин инсоно дар навори оянда рекламаш мекунам. Камтара гириф шида мардоро дуогӯ бошен ки соз бошам. Лайкоро ҳатман мезанем мардоро, обуна шидан фаромӯш намекунем дар ҳамин канал. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Москвский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозимат тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону Бухтару Кӯлоб, Восеъ, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. Мегзарем ба эълони яками имрӯзамон дӯстон. Эълони якамон чия? Присокен хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Озоди як меган, ду комната, 21 сотиқ замин бардоро и шутка нестай. И хеле нарх-навора ҳатман Авто ТВ пешкаш шумо мегардонад бардоро. Ду комната дорад, яъне ки маълумаш мода временка кардаги 21 сотиқ. Нархаш 70,000 сомонӣ. Боз ҳатман муомила. Рақамо 888 99 36 32. Телефони WhatsApp-шон ҳаст ва ҳам дастӣ метавонед акада ҳатман занг бизанед. Дарозиш 15, бараш 4 бардоро. Обсвет дора мега сохтмони нав кардагим, яъне аллакай ба шумо ҳамаи чиз маълум шид дар сурат худтон дидестен дӯстон. Марҳамат кунен, касе ки конкретни харидор аст, 21 сотиқ замин. Ози 10 сотиқа бардор 70,000 наметад. Бо ду хоначаи временка дора. Занг за дер наку бародар. Дим эълон мегзарем. Эълон димонам беҳад эълони хубай. Ва дар комментара нависонед ки ака хонаи арзонтар, мақсад то ҳамин 250,000 хона бимон аз ноҳияи Восеъ састаянаш ҳолатш хуб боша. Ино марҳамат ноҳияи Восеъ даҳаи Шобика 3 ҳуҷра, як коридори дароз дора, 6 сотиқ замин, ҳавлиё стяжкашаб кардаги дароза задагия бардоро 250,000 нархи хона капек пашти. $20,500 ва $2,75,000 рубли русӣ мешавад дӯстон. Бинед рақамҳои WhatsApp якамон ва ҳам дастиша шумо да ҳозир ман мегумтон. +725 037 86 28 WhatsApp. Дастӣ боша +999 985 42 49 48. И телефони дастӣ якамон. навъи сохтмон, яъне ки навай ҳавлиш замонавия бордор медрои фақат айти зиндагӣ кардам. Оби доиму дуро мега. Канализатсияам ҳастай. 6 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, плюс и яктаги коридор, ҳамон ҳоҷатхона. Хулас гап, боз муомила мекунем аз номи канали ма. Се меном мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддин Шоҳин. Бинен ду ҳуҷра дорад, 3 сотиқи дигар замин плюс и 310,000 сомонӣ нархи хона рафта сакамон. хона пок зай люкс кардаги медрои нохили зиндагӣ мекунӣ шербача. хонаи замини 2 ҳуҷра, 3 сотиқ замин дорад. 310,000 бо доллар бигирем $27,900, бо рубл $2,550,000 рублей. рақам 918 82 28 19 WhatsApp аст. метавонед акада ҳатман занг зада ҳозир муроҷиат кунед. ҳолати хонаро састаниша бо аз худи ака пурсон шавед дӯстон. ҳолат бо таъмир, ошхона ҳаст, хонаҳо веранд гиртагӣ, ҳамон ҳоҷатхонам дора. Термекс бардоро бочкаш қатӣ. Обсветш доимӣ, яъне 24 соата, ҳуҷатҳо 100% тайёр. Мерай фақат калити хонаи дастиш мегирӣ. Чорум эълон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода, дар якум микрорайон. Бардоро дар комментария бисёр нависонед аками Турсунзодаш куҷояи мо нафаҳмем, баъзе мақсад ҳамхеле инсона ҳаста. Регар номи пешинаш. ҳозир ҳам Регара меноманд, яъне ки номи наваш ноҳияи Турсунзода дар якум микрорайон. ду комната дар якум ошёна, яки сексия бардоро 54 метри квадрати. хона пок зай люкс ка медрои фақат зиндагӣ айти.
$315,000 нархи хона, $28,400 ва $2,590,000 рубл, 880 рақамош ба плюс 990 15 35 35 в телефони WhatsApp якам ва ҳам дастӣ. Навъи сохтмон яъне ки навбунёдай. Таъмирш замонавӣ. Евро таъмир мега ку бардро. Марҳамат, харидори ҳақиқии рақамашо нагуфтум. Рафта аз наздик боз бибинен, иншоалло боз муомилаи хуб мекунад. Мактаб, масҷид, беморхона ва аптека ҳамаш ҳамҷае. 5 миллион мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Гулистон, яъне ки дар Қайруқум, дӯстон. Як комната дар якум ошиёна 29 метри квадратӣ, яъне ки иам сексияй. ҳамон ҳоҷатхонаш ҳастай. Бинен. 198,000 сомонӣ, $17,800 ва $1,650,000 рубл. 927 ба плюс 990 рақамошо намегум тон. 927 55 32 44 WhatsApp ва ҳам дасти акамон. таъмираш хуб, яъне ки средни состояние дар айни ҳол қарор дорад. Нашоти ҳамаи хона. фикри ақидатон ҳатман дар комментария бинависонед. Кани 29 метри квадратӣ дар 198,000 меарзад оё не? 6 миллион мегзарем. эълони шашмон квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ёвон. ҷамоат диҳаи даҳана. 2 комната дар дуюм ошиёна, айни ҳол 70 метри квадратӣ. Фикр мекунем ки хубай квадратш бад нест бардро. Боз 2 комната даст дуюм ошиёна. 165,000 нархи хонара гуфтестам бо доллар $14,800 бо рубл 1,375,000 рублей дӯстон. Рақамҳо плюс 990 935 13 20 20. Телефони WhatsApp якамон. навъи сохтмон ҳолатш хуб аст, состоянияш бад нест. 2 комната бародар чид мефора бо. ҳамон ҳоҷатхонаш не ки ягай. ҳамон ҳоҷатхонаш ҷудо ай. отопление ҳастай. Макони мувофиқ барои зиндагӣ кардан. оби доимӣ дорад. рӯшноиш бекамбуд, яъне ки светам ҳастай. хулас документҳо хуб, конкретни харидорро мега биё аз наздик боз муомила. 7 миллион мегзарем. эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод. беҳад мардуми хуб, мардуми меҳнатдӯст ва меҳмондӯст ҳастанд мардро. 4 ҳуҷрага 6 сотиқ замин болои мактаби сида мега. ҳамин хона дар ноҳияи Муъминобод болои мактаби си. 4 ҳуҷра 6 сотиқ 150,000 сомон нархи хона бародарои шутка нестай. харидоро ҳатман занг када. 150,000 нархи хона, $13,500 ва $1,250,000 рубл. Рақам 980 14 14 41. WhatsApp якам ва ҳам дасти метавонед ки якада ҳатман занг занед, муроҷиат, муомила. хулоси гап чахчах хати худаш мекунем бардро. Термекс дора. Бинен 6 сотиқ замин дора плюс и канализатсия ҳам ҳастай. чид мефора дига. 8 миллион мегзарем. бардоро навора мақсад камтарак кӯтоҳ кардем ки вақти шуморо ҳам зиёдӣ нагирам. чӣ мақсад маълумоте ки боқӣ мондашам мегирен, ҳатман рақамошонда занг бизанем бардоро. ҳоли яхело занг бизанем хидмда акам хеле. соҳиби хона иёай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур. 4 ҳуҷрага 8 сотиқ 140,000 нархи хона. дар аввал навро гуфтам. $12,600, $12,600, $1,165,000 рубл. 501 13 65 65. телефони WhatsApp якам ва ҳам дастӣ ба плюс 990 сар мешавад. ҳолати хона хуб, состоянияш бад нест, таъмирш нормали. фақат конкретни харидоро акада занг бизанам мега бо ишолоки муомила мекунем. 8 сотиқ замин доштааст. ошхона ва ҳаммом дора. макони мувофиқ да карочи. 9 миллион мегзарем дӯстон. аз шумо узр ки камтарак ба ниём маҳкамаи. хоҳишмандам бабахшед мара. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. маҳаллаи Нуъмон, маҳаллаи Нурмат Сафаров, Қизилсув. бародарои Фархори шумо худтон ира медонед. хулас 2 ҳуҷра 8 сотиқ замин 110,000 сомон нархи хона, $100 кам $10,000, яъне ки $9,900. 915,000 рубл. рақам 908 70 40 30. WhatsApp якамон ва ҳам дастӣ марамат ки накада занг бизанед. бардоро симчувара диди сехтон. мақсад ки иснодам свет гузарондагӣ ҳастанд, яъне ки проблема намешавад. инаи бучка пури ов. масъалаи об, масъалаи документҳо да рақам якада занг бизанед, бо насиб бошад да боқӣ монда маълумотро ай худаш мегиред.
10 اعلان میگذاریم. خانه فروشی در ناحیه فیض‌آباد دهه نواباد. 2 حجره 7 ساتیق زمین پیروزی از سبب که این حال صورتش نبوده است. صورت پیشینه که صورتی که زمستان نگرفتگم پیشکش تا کیس هم همیشه مش بوده. 2 حجره 7 ساتیق 145,000 نرخ خانه بردارو. 13,050 دلار. 1,205,000 روبل. 1,205,000 روبل. رقم 909 33 44 44 واتساپ یکم و هم دستی مرحمت کنه اکد زنگ بزنید. باقی مونده معلوماتش خودش میگیره نصیب باشه کانالیزاسیون خیلی نداره. خلاص خانه در نزدیکی مکتبی نو جایگیره. برای معلوماتی بیشتر شما میتونید که حتما در خدی اکمون زنگ زده باقی مونده معلوماتش خودش بپرسید. حتما مسئله دکمنت داده به پروا هم نباشه دوستان. 11 اعلان میگذاریم. اعلان 11 خانه فروشی در ناحیه فرخار. 4 حجره 5 ساتق دیگر زمین. بینید حولیش سیاشکه کردگی بردارو. حولیش سیاشکه کردگی. ایش موده وجه خطانده معلومه. ای باری خونه بود. نه حولی. خلاص 4 حجره 5 ساتق 250,000 نرخونه نه براشکه ببین دم گرفته سه ده افتوی. گزارشونم بد نیست. اوبسش پرابلم نیست. 250,000 نرخ 20,500 دلار و 2,75,000 روبل. 907 28 91 91 واتساپ و هم دستی اکمون زنگ زده با خموده معلومات را اخد یکه بپرسیم بردارو. 5 ساتق زمین داشته است. برای معلومات بیشتر در واتساپ و هم دستی مراجعت نماید میگه. 12 اعلان میگذاریم. اعلان 12 خانه فروشی در ناحیه 5 جماعتی میرزایانس دوستان. 2 حجره دارد باز پیلس ای 8 ساتق دیگر زمین بردارو که کسی که از 5 هستند همچنین خدمت از 5 بردارو هم کورس هم دارم. اگر کمی نوارا تماشا کنی باردار هم کورسی عزیز ای خانه نمی طرف شما ده. 155,000 نرخ خانه 14,000 دلار و 1,285,000 روبل. رقم 928 04 00 واتساپ یکم و هم دستی. تعمیرش بد نیست. سیم 4 دیده سیم بردارو. خلاص یک سویت هم هست ای طرف ده. زمینی کورم دارد نزدیک به مکتب. برای معلوماتی بیشتر مرحمت رقمش گفتم تان زنگ زنید. دوستان رسیدیم به انجام بیرحمانه امروزمون. یک دونه لایک چرا فراموش نمیکنیم و حتما در کانال ابونه بشیم. برای رکلام کردن خانه باشید زمین خود حتما میتونید که با واتساپ مراجعه نمایید بردارو. وقتی در پناه خدا باشید تا نورهای آینده خدا یار مددگارتون باشد. یک گپی پس بلند زده باشم از شما عذر پناهتون به خدا شیر بچه‌ها.